Даставвал ба ҳамамон Худованд тану ҷони солим ато кунад. Нафароне ки бемор мешаванд, сардард мешаванд, Худо рӯз накунад, бемор мешаванд, «Ҳиҷома баракат», як бародари қадрдони мо корхона дорад, «Ҳиҷома баракат». Ина бинед, ина рақамҳои телефоншон, ина тамоми адресҳошон. Шумо метавонед, ки ба ҳазур омода табобат кунед. Дар иҷа бинед, ки хун мегиранд. Ҳамин асоси асос гайморитай. Ин Москва дар зимистон хунук ки ҳаст, умуман Россия дар зимистон хунук ки ҳаст, бисёр бачаҳо ёш гайморит мешаванду сара мешаванд, мебуроянд берун, сар тар, гайморит мешаванд. Тамоми табобатҳо гирифта мешаванд. «Ҳиҷома баракат» дар хизмати ҳамаи шумо, бародарои азиз. Занг бизанед, ин адресҳошон: метро Проспект Мир. Маълумоти пурраро дар рақамошон занг мезанед ва шумо мегӯянд. Худо нигаҳбон. في السماوات وما في الأرض. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب. ما في السماوات وما في الأرض. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه